салом бинандагони азиз, соат бо вақти прагада ҳаст ва ман Шалои Гулхоҷат дар хидмати шумо бо хабарҳои тоза. Имрӯз 2 феврал аз он мегӯем ки дӯцитони кул истирдоди Амриддин Аловатшоевро тасдиқ кард, аммо нагуфт гуноҳи ӯ чист. Тоҷикистон минбаъд метавонад ба таври номаҳдуд аз Туркманистон гази моеъ ворид кунад. Мақомоти тоҷик исрор меварзанд ки ҳоли ҳозир аз Чин қарз гирифтанӣ нестанд кӯмаки ғизоӣ ва молӣ ба хонаводаҳои 6 муҳоҷири тоҷикӣ бар асари Заҳру Лутчавӣ дар Русия ҷон бохтанд. Хабарҳои дигарон низ дорем. дирӯз номусоидии ҳаво ва фаромадани туман дар шаҳри Хуҷанд боис ба он шуд ки 2 ҳавопаймои ширкати русӣ хатсайри сафарашонро тағйир доданд. Ҳавопаймоҳои ширкати Уральские авиалинии ва С-Авт ки аз Екатеринбург ва Москав ба шаҳри Хуҷанд парвоз мекарданд, дар фурудгоҳи Тошканд нишастанд. Яке аз ин тайёраҳо 187 нафар ва дуввуми 78 мусофир дошт. Гуфта мешавад ҳамаи онҳо бо кӯмаки зарурӣ ва ғизо таъмин карда шуданд. Ҳафтаҳои ахир ин бори чандум аст ки ҳавои номусоид ба ҷадвали парвозҳо таъсир мерасонад. Моҳи гузашта тумани ғафс барои як муддат ба қабулу гусели ҳавопаймоҳо дар майдони ҳавои Душанбе низ халал эҷод кард. Юсуф Раҳмон, дӯцитони кулли Тоҷикистон, имрӯз дар нишасти матбуотии худ истирдоди Амриддин Аловатшоев, яке аз чеҳраҳои шинохташуда дар байни ҷавонони Бадахшон дар Москавро тасдиқ кард, аммо нагуфт гуноҳи ӯ чист. Аловатшоев дар нимаҳои моҳи январ дар Русия нопадид шуд ва наздиконаш гуфтанд ки ӯ ба Тоҷикистон истирдод шудааст, аммо мақомот инро рад карда буданд. Нисбати Амриддин Аловатшоев парвандаи ҷиноятӣ ҳанӯз соли 2018 оғоз шуда буд. Вай дар кофтукови расмӣ қарор дошт. Дар Федератсияи Россия тибқи маводҳои истирдодии мо ӯ дастгир гардида ба Ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода шуд. Айни замон парвандаи ҷиноятӣ нисбати ӯ тафтиш шуда истодааст. Моддо шуд, дар корши шумо мепурсем, баъд мегӯям шумо. дар ҳамин ҳол вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон чанд лаҳза пеш ҷузъиёти парвандаи Амриддин Аловатшоевро то андозае тавзеҳ дод. Рамазон Раимзода, вазири корҳои дохилӣ, ӯро дар ташкили эътирозҳо дар шаҳри Хоруғ дар соли гузашта муттаҳам кард. Амриддин Аловатшоеви 44-сола асосан дар Русия мезист ва дар ширкатҳои хусусии муҳофизатӣ кор мекарду ҷавононро тамрин медод. Шахсони наздик ба ӯ 13 январ ба радиоозодӣ гуфтанд ки Аловатшоев пас аз тазоҳуроти моҳи ноябри соли гузашта дар назди сафорати Тоҷикистон дар Москав таъқиб мешуд. Бинандагони азиз, тафсилоти ин мавзӯъро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ пайдо кунед. Кормандони телевизиони Орионои Афғонистон мегӯянд бо сабабҳои номаълум дар шаҳри Кобул нирӯҳои Толибон 2 рӯзноманигори ин шабакаи хусусиро боздошт карданд. 1 феврал раҳбари телевизиони Орионо Шариф Ҳасанёр дар шабакаи иҷтимоии Твиттер навишт ки Ворис Ҳасрат ва Аслам Ҳиҷоб боздошт шуданд ва аҳли хонаводаҳои онҳо дар ташвиш мебошанд. Як корманди Орионо ки нахост номаш ошкор шавад ба хабаргузории олмонии ДПА гуфт 31 январ Толибони силоҳбадаст 2 корманди ёдшударо дар назди даромадгоҳи ин муассиса боздошт намуданд. сухангӯи раёсати кулли иктишофи маъмурияти Толибон Мавлавӣ Ҳамрӯз мегӯяд 2 хабарнигор дар боздоштгоҳи ин ниҳод нестанд. ӯ афзудааст наворҳои дурбинҳо нишон медиҳанд ки афроди низомии савори мошинҳои давлатӣ онҳоро бо худ бурданд. Ворис Ҳасрат муҷрии барномаҳои сиёсӣ ва Аслам Ҳиҷоб муҷрии барномаҳои иқтисодии телевизиони Орионо буданд. аъзои оилаҳои хабарнигорони боздоштшуда аз ҳомиёни ҳуқуқ дархост намуданд ки дар раҳоии наздиконашон талош варзанд. мақомоти тоҷик мегӯянд бо сари қудрат омадани Толибон дар кишвари ҳамсоя вазъи воридоту содироти молу маҳсулот миёни Тоҷикистон ва Афғонистон ҳеҷ тағйире накардааст. Хуршед Каримзода, раҳбари хадамоти гумруки Тоҷикистон, рӯзи 2 феврал дар нишасти матбуотӣ гуфт соли гузашта содирот ба Афғонистон 15 миллион сомонӣ зиёд шудааст ва аз Афғонистон ба Тоҷикистон низ нисбат ба соли гузашта ба маблағи беш аз 2 миллион сомонӣ молу коло бештар ворид гардааст. Ба қавли ӯ афзоиш ба он хотир аст ки соли 2020 марзҳо аз сабаби пандемия баста буданд, вале соли гузашта бозтар шуданд. Афғонистон барои Тоҷикистон як кишвари транзитӣ аст ки аз тариқи он аз Покистону Эрон низ молу коло ворид мешавад. ӯ гуфт ҳоло барои убуру мурур аз хоки Афғонистон ҳеҷ мушкиле ба назар намерасад. Тоҷикистон расман эълон кардааст ки бо ҳукумати Толибон ҳамкорӣ надорад ва ин гурӯҳро ба расмият намешиносад.
тоҷикистон минбаъд имкон дорад аз кишвари дигар ба таври номаҳдуд гази моеъро дастрас кунад. Дар ин бора ҳафтаи ҷорӣ Далер Ҷума вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурӣ хабар дод. Ба гуфтаи ӯ дар мавриди воридоти гази моеъ бо Туркманистон қарордод имзо шудааст. То кунун ин нави сӯзишворӣ асосан аз Қазоқистон ва Русия ворид мешавад. Аммо рӯшан нест ки сӯзишномаи нав бо Туркманистон ба нархи гази моеъ дар Тоҷикистон таъсир хоҳад дошт ё не. Далер Ҷума мегӯяд соли гузашта аз ин кишвари ҳамсоя аллакай 5000 тонна гази моеъ дарёфт шудааст. Дар маҷмӯъ дар ин муддат ба Тоҷикистон 410 000 тонна гази моеъ ворид шудааст ки 361 000 тоннаи он ба Қазоқистон ва қисми боқимонда ба Русия рост меояд. Гази моеъ яке аз маъмултарин маводи сӯхт барои ронандагони тоҷик боқӣ мемонад. Дар ҳоли ҳозир 1 литри он дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ вобаста ба минтақа аз 7 сомониву 20 дирам то 7 сомониву 60 дирам арзиш дорад. Оҷонсии зидди фасод мегӯяд соли 2021 кормандони ин сохтор 17 ҷинояти вобаста ба муомилаҳои ғайриқонунӣ ҳангоми хариду фурӯши билети ҳавопаймо, тағйири ном дар шиноснома ва ё додани пора барои убур аз дидбонгоҳҳои марзиро ошкор намудааст. Сулаймон Султонзода, раҳбари оҷонсӣ, имрӯз зимни нишасти хабарӣ мисол овард, ки як корманди фурудгоҳи Душанбе барои харидани 46 билет аз мардум 429 000 сомонӣ гирифтаву онҳоро фиреб додааст. Дар мавриди дигар корманди сабти ҳолатҳои шаҳрвандӣ барои тағйир додани ному насаб дар шиноснома 1500 сомонӣ пора гирифтааст. Зимнан ҳамин оҷонсӣ ҳафтаи пеш хабар дода буд, ки парвандаи Ҳасан Ҳидоятов, як афсари қошонҳои марзбонӣ, ки дар гузаргоҳи Пахтаобод аз шаҳрвандон барои гузаштан аз марз долия мегирифт, бар асоси қонуни афв қатъ карда шуда ӯро аз ҷавобгарӣ озод намуданд. хадамоти муҷират дар Хатлон мегӯяд ба хонаводаи 6 муҷирӣ дар Волгоград ҳалок шуда кӯмаки ғизоӣ расонданду ба андӯи онҳо шарик шуданд. Дилшод Одинаев, як масъули ин ниҳод, ба Радиозодӣ гуфт, аз рӯзи аввали ҳодиса аз хонаводаи муҷирони фавтида хабардор шуда баъди ҷаноза кӯмаки молӣ расонданд. Вай афзуд, ки кӯмаки алоҳидаи мақомоти маҳаллии ноҳияи Вахш Ҷайҳон ва Мирсаид Алии Ҳамадонӣ низ ба хонаводаҳои муҷирон расид. Абдусаттор Абдушукуров, раиси ҷамоати ваҳдат, гуфт, ки ба 3 муҷири фавтида аз як хонавода орд, равған, гӯсфанд ва бо маблағи беш аз 4000 сомонӣ кӯмак карданд. Тобуди 6 муҷири тоҷикро, ки ба гуфтаи мақомот бар асари заҳролудшавӣ дар Русия ҷон бохтанд, субҳи 30 январ ба Тоҷикистон оварда дар зодгоҳашон ба хок супурданд. Мақомоти Русия гуфтанд, ин муҷирон шаби 26 январ дар як гармхона дар вилояти Волгоград ҷон бохтанд. вазорати молияи Тоҷикистон мегӯяд, қарзи кишвар аз Чин 1 миллиарду 39 миллион доллар мебошад ва ин маблағ қариб 34% қарзи хориҷии Тоҷикистонро ташкил медиҳад. Маблағи қарз аз Эксимбонки Чин будааст. Файзиддин Қаворзода, вазири молияи Тоҷикистон, имрӯз гуфт, феълан ягон сӯзишнома барои гирифтани қарз аз Чин рӯи миз нест. Аммо Қаворзода инро истисно накард, ки барои кишвар агар зарур шавад, мумкин боз аз Чин ё кишварҳои дигар қарз дарёфт кунанд. қарзи зиёд гирифтани Душанбе аз Пекин нигаронии бархи коршиносонро ба миён овардааст, чун ин гурӯҳ мегӯянд, Тоҷикистон бо гирифтани қарзи зиёд зери таъсири Чин мемонад, аммо мақомот инро рад карда мегӯянд, ҳамкории онҳо бо Пекин аз ҷумла гирифтани қарзҳо шаффоф мебошад. дӯстони азиз, акнун барои шумо оиди қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. имрӯз 2 феврал қурби рубли русӣ андаке боло рафта 1000 рубл 147 сомониву 20 дирам аст. қурби $1 11 сомониву 30 дирам мебошад. 1 евро 12 сомониву 73 дирам муайян шудааст. бо арзи сипос ба якояки шумо бинандагони азизи Радиозодӣ, ки ҳамарӯза ҳамроҳи мо ҳастед, ман нашри навбатии сархати рӯйдодҳоро ба поён мебарам. интизори шумо азизон дар барномаи ахбори Озодӣ хоҳам буд. то он дам рӯзи хуб дошта бошед.